шаҳнозаи маҳрум аз ҳарду дасти солим дар синни 2 солагӣ аз як пой равон ҳам монд. ин зани ҳамакнун 34 сола сарнавишти талхи худро бо ашки чашм қисса мекунад. ӯ аз кӯдаконе буд ки волидонаш ба иллати маъюбӣ аз тарбияи ӯ шона холӣ карданд ва бо оҳи сабук аз пайи таваллуди бачаҳои солим рафтанд. чизе ки аз замони кӯдакӣ дар ёди шаҳноза нақш бастааст ин аст ки ҳеҷ гоҳ нафаре суроғаш намекард. من از صنف پنجمیم فهمیدم برای چی که وقتی که کودکان میدویدن پدر و مادر داشتن من نمیدویدم برای چی که من دوجه همه میرفتن من در اینترنت یخن توقع میستدم با معلم ها مرا رنگ فرزند پدر رنگ فرزند مرا نگاه میکردن. шаҳноза танҳо ҳаминро медонад ки дар яке аз зоишгоҳҳои душанбе таваллуд шуда аз он ҷо ба хонаи кӯдакон ва дар синни наврасӣ ба ятимхонаи хоси маъюбон фиристода шуд. ӯ қисса мекунад ки вақте ба синни 19 расид сарсониҳои ӯ дар кӯчаи тақдир бештар ва сарнавишти баъдӣ ба худаш ҳавола шуд. وقتی که من اینترنت حصار را تمام کردم بعد حصار مرا لیسه معیوبان بردن. وقتش در ستار منور مرا گرفتن در بوغالتر مرا داخل کرد که بخونه یا چی شوینده. من خواندم تمام کردم با کار کردم کمتر دیدم که پام بزیب شد زورم اومد دیگه نتونستم. ба умеди зиндагии беҳтар дар 24 солагӣ ба шавҳар баромад, аммо бахт барояш нахандид. вай мехост ки қатъи ман зиндагӣ кардам мехост кӯдакане. ӯ ҳоло 340 сомонӣ нафақаи маъюбӣ мегирад ва муваққатан дар яке аз беморхонаҳои шаҳри душанбе зиндагӣ мекунад. мегӯяд ягона умедаш ба зиндагӣ духтараш аст ки ҳоло дар синфи 3-юми мактаб-интернат барои бачаҳои ятим таҳсил дорад. аммо талошаш ин аст ки бо пайдо кардани сарпаноҳе ягона фарзандашро дар канораш бузург кунад. мегӯяд пешниҳоди зиндагӣ дар хонаи пиронсолони шаҳри Турсунзодаро напазируфт. моям метонем моям одаме моя раиси шаҳрам президентам гуфт ки бухоне ина мо хондем. ӯ борҳо ба мақомоти дахлдор ва ҳатто ба президент барои таъмини ӯ бо манзили зист муроҷиат кардаву то ҳол ҳеҷ сарпаноҳе наёфтааст. дар тоҷикистон ба гуфтаи мақомоти расмӣ мисли шаҳноза ҳудуди 150 000 афроди дорои имкониятҳои маҳдуд ба сар мебаранд. мақомот мегӯянд маъюбон аз имтиёзҳое ки давлат муайян кардааст бархурдор ҳастанд, аммо худи онҳо имтиёзҳои пешбинишуда барои маълулонро ночиз меҳисобанд. ҳоло ин модар умедвор аст мақомот садояшро мешунаванд ва барои зиндагии якҷояи модару духтар дар канори ҳам шароит фароҳам мекунанд.